ҳамдиёрони азиз салом. имрӯз ки мо аз таъсири мусбати муҳоҷират ва сами муҳими муҳоҷирон ва ҳам давлати худамон ва ҳам ба ҷомеаи рус қадрдонӣ мекунем, шуморо даъват мекунем то ҳарфи дилатонро ба ҳамагон бирасонед. созмони байналмилалии муҳоҷират озмуни наворҳои видеоӣ миёни муҳоҷирони тоҷикро эълон мекунад. агар шумо дар русия ҳастед, мо мехоҳем ҳамаи муҳоҷирони дигар ва мардуми ватанамон садои шуморо бишнаванд ва симои шуморо бубинанд. ягона коре ки кардан лозим аст, худатонро 2-3 дақиқа навори видеои селфи бигиред ва ин наворо бо ному фамилия, сину сол ва шаҳри истиқомататон дар русия ба мо фиристед. дар навори шумо бояд ин саволҳо посух ёбанд. муҳоҷират барои шумо чӣ маънӣ дорад? дар ҷомеа ва кишвари русия бештар чиро меписандед? чиро ва ё киро дар тоҷикистон бештар пазмон мешавед? як машварати муҳимтарин ки мехоҳед бо муҳоҷирони дигар дар русия бидиҳед кадом аст? шумо ҳамчунин метавонед ба аҳли хонавода ва дӯстон паём бифиристед. агар навори шумо интихоб шавад, мо онро дар шабакаҳои иҷтимоиямон нашр менамоем. барои наворҳои интихобшуда 500 сомонӣ мукофотпулӣ дода мешавад. шумо метавонед наворҳои худро ба воситаи вайбер ва ё имейле ки дар рӯи экранҳои худ мебинед то 15 феврали соли 2019 равон кунед ва пирӯз гардед.